вазорати тандурустии Тоҷикистон санҷишҳои ташхиси COVID-19-ро дар марз ва фурудгоҳҳо пурзур мекунад. аз хоки Афғонистон ба Ӯзбекистон 5 мушак афтодааст. Лукашенко ба кишварҳои Осиёи марказӣ ҳушдор дод. медали нуқраи Алирезо дар чемпионати Осиё оид ба Гуштин. вазорати тандурустии Тоҷикистон дар робита ба афзоиши ҳолатҳои сироят аз коронавирус дар кишварҳои ҳамсоя санҷишҳоро дар ин самт дар сарҳад ва фурудгоҳҳо пурзур мекунад. тавре ки ба Азия Плюс аз вазорати тандурустии ҷумҳурӣ хабар доданд, мусофироне ки тариқи роҳи ҳавоӣ ё заминӣ сафар мекунанд, бояд бо худ гувоҳиномаи ваксина гирифтан зидди коронавирусро дошта бошанд. ғайр аз ин ҳарорат санҷида мешавад ва агар он баланд бошад, тести коронавирус гирифта шуда танҳо пас аз маълум шудани натиҷаи тест чораҳои зарурӣ андешида мешаванд. дар ҳамин ҳол дар вазорати тандурустии Тоҷикистон илова намуданд, ки айни замон дар фурудгоҳҳо ва сарҳади Тоҷикистон ягон маҳдудияте ҷорӣ нашудааст. бино ба маълумоти вазорати тандурустӣ, дар Тоҷикистон ягон ҳолати сироят аз коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. наврӯз ҷаъфаров, сардори раёсати бехатарии эпидемиологӣ, ҳолатҳои фавқулода ва ёрии таъҷилии вазорати тандурустии ҷумҳурӣ қаблан дар ин робита зикр карда буд, ки вазъияти марбут ба сироят ва беморӣ зери назорати вазорат қарор дошта, барои пешгириву паҳншавии он тамоми тадбирҳои зарурӣ рӯи даст гирифта мешаванд. аз хоки Афғонистон ба як минтақаи марзӣ дар Ӯзбекистон 5 мушак афтодааст. вазорати корҳои хориҷии Ӯзбекистон рӯзи 5 июл дар баёнияе гуфтааст, таркиш рӯй надод ва талафоти ҷонӣ нест. бар асари афтодани мушакҳо ба 4 хона дар маҳаллаи Маҷмӯътоли Тирми зарар расидааст. як мушакро аз майдони футбол ёфта безарар гардониданд. вазорати корҳои хориҷии Ӯзбекистон мегӯяд, намояндагони Тошканду Кобул сабабҳои ҳодисаро таҳқиқ доранд. дар моҳи апрели имсол дар баъзе аз сомонаву шабакаҳои иҷтимоӣ навиштанд, ки шохаи хуросони Доиш аз Афғонистон ба иншооти низомӣ дар вилояти Сурхандарёи Ӯзбекистон 10 мушак сар додааст. сухангӯи президенти Ӯзбекистон хабарро рад кард. дертар рӯзи 7 майи имсол расонаҳои Афғонистон хабар доданд, ки ҷангҷӯён аз он кишвар ба Тоҷикистон 7 мушак сар доданд. мақомоти Тоҷикистон танҳо гуфтанд, чанд тир тасодуфан расид. ҳамзамон дар изҳороти расмии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ гуфта мешуд, ки нерӯҳои марзбонӣ ба ҳолати омодабошии пурраи ҷангӣ гузаронида шуданд. ба гуфтаи президенти Беларус, маҳз Осиёи марказиро хатари ба макони ҷанги навбатӣ барои таҷдиди ҷаҳон аз ҷониби Ғарб ва Чин табдил шудан таҳдид мекунад. ӯ гуфт, ки Осиёи марказӣ метавонад ба зудӣ макони набардҳои навбатӣ барои тақсими ҷаҳон гардад. ин изҳоротро президенти Беларус Александр Лукашенко зимни суханронӣ дар як ҷаласаи тантанавӣ дар остонаи рӯзи истиқлолияти ин кишвар баён дошт. Лукашенко бар ин назар аст, ки дар ояндаи наздик дар минтақаи Осиёи марказӣ шояд муборизаи ду маркази қудрат Амрикову Иттиҳоди Аврупо аз як сӯ ва Чин аз сӯи дигар сурат гирад. Александр Лукашенко афзуд, ки ин мубориза метавонад дар ояндаи наздик оғоз шавад, зеро аломатҳо аллакай пайдо шудаанд. дар рӯзи ниҳоии чемпионати Осиё оид ба Гуштин миёни наврасони то 15 сола варзишгари мо Алирезо Баҳромов медали нуқра ба даст овард. Алирезо дар вазни 68 кило гӯштини тарзи озод дар ду давр бар варзишгарони Қирғизистон Элхан Эрмеков ва Қазоқистон Эрбол Маратулӣ, инчунин дар нимфинал бар варзишгари Ҳиндустон Нишад Рӯҳил ғалаба карда ба финал баромад. ӯ дар финал аз варзишгари Эрон Резо Алиакбар Афшор мағлуб гардида сазовори медали нуқра шуд. варзишгари дигарамон бародари Алирезо Идрис Баҳромов дар вазни 48 кило гӯштин гирифт, вале аз медал бенасиб монд. чемпионати Осиё оид ба гӯштин миёни наврасон Ю-15 ва ҷавонон Ю-20 дар шаҳри Манамаи Баҳрайн то 10 июл идома меёбад.